صبح санаи 23 апрели соли ҷорӣ ба қисми навбатдорӣ шуъбаи вазорати корҳои дохилии ду дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе оид ба сар задани ҷинояти куштор дар кӯчаи Аминҷон Шукӯҳи ноҳияи мазкур хабари фаврӣ расид. Дарҳол гурӯҳи фаврии тафтишотӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир гардида муайян намуданд, ки ҷасади беҷон ва дар хун оғӯштаи марде дар манзили истиқоматиаш хобидааст. нишонаҳои ҷасад аз он шаҳодат медоданд, ки нафари ҷинояткоре бо як бераҳмии махсус ба воситаи корд ӯро ба қатл расонидааст. дар натиҷаи пешбурди маҷмӯи чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд, ки ин ҷинояти мудҳишро на шахси бегона, балки ҳамзисташ Шаҳрванд Эшонқулова Мавлуда соли таваллудаш 1982 содир намудааст. аз нишондоди гумонбаршаванда Шаҳрванд Эшонқулова Мавлуда маълум гардид, ки ӯ бо шавҳараш Шаҳрванд Хайруллин Вагаршак Вилсонович соли таваллудаш 1963 дар ин манзили истиқоматӣ муддати тӯлонии зиндагонӣ дошта, пайваста ба нӯшидани нӯшокиҳои спиртӣ машғул мешуданд. аз ҷумла худи ҳамон шаб нӯшокиҳои спиртии мадҳушкунандаро аз ҳад зиёд истеъмол намуда, дар натиҷа байнашон нофаҳмоии лафзӣ ба миён омадааст. дар натиҷа гумонбаршаванда Эшонқулова Мавлуда бо корди ошхонагӣ якчанд маротиба ба қисматҳои ҳаётан муҳими шавҳараш зарба зада, бо як бераҳмии махсус ҳамзисташро ба қатл расонидааст. анаминҷода ҳами кор шидагӣ буд дар ҳами хона. айҷа гирифтум корчара и хел ҳама хел чӣ хоб буда анам хел Хайруллин? хоб буд маст. анами ҷоҳожда анам хел 5 бор задум. содиршавии ин кирдори ҷиноятии мудҳиш аз он шаҳодат медиҳад, ки маҳз нӯшидани маводҳои спиртӣ ва костагии ахлоқу набудани маърифати оиладорӣ сабабгори сар задани ин ҳодисаи гӯшношунид гардид. акнун гумонбаршаванда Эшонқулова Мавлударо мебояд барои амалҳои содир намудааш дар назди қонун ҷавоб гӯяд. ҳаёти осоиштаву фазои кушодро ба пушти панҷараву чордевори маҳбас иваз хоҳад кард. айни замон нисбаташ ба моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне одамкушӣ, дар прокуратураи ноҳияи Шоҳмансур парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.